ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хеле созен хубен саломатиётон хубай вақтатон хуша. имрӯз 11 майи 2023 1000 рубл баробар ба 142 сомонӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза видео ана мошин мондагӣ нестам. касеро мефурад ки мошинои фурӯшӣ тамошо кунам. канали DM ма дабдуроям подписатсия кунен. канали DM ма бардурои азиз дар ами комментария брен миёвенша. дӯстони азиз, хонаҳои заминиро гӯш кунед ки яки ҷо сар мешавад. хонаҳои заминӣ арзонак сар мешавад ноҳияи Восе, ноҳияи Ёвон, шаҳри Исор ва шаҳри Бохтар, яъне ки Қирған. квартираҳои арзон ҳастанд дар ноҳияи Ҷолудини Балхӣ, квартира ҳастанд дар шаҳри Ваҳдат ва ду квартираи арзони дига ҳастанд дар ноҳияи Рудакӣ, яъне ки Ленинский район. бардурои азиз, қизиқи видео ҳамия ки хонаи заминияи 90 000 сомон ва як комната квартира 150 000 сомон ай. бардурои ғарибам, шумо метавонед ки як хонаи заминиро 629 000 рубл да бихарен ва як комната квартира 1 48 000 рубл ай. ва дигар чизои арзонам рӯй кардагам. видео имрӯзро ба қизиқ то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода мақбул мешавад. мисли ҳар вақте адона лайкира шлопки шаб кунен. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. меҳри макус дӯста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаран. ай пеши бозори Садовод, Люблино ами территория бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора Айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, мегзарем ба як мелони имрӯза бачаи ачкидор навора сар мекунад. бо диққат видеоро ака то охиша гӯш кунед. квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия мегуфтиянаш. се хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 61 квадратни метрай. ремонти хона бардурои азиз 100% ай. биё хонара бибиво бидро зиндагӣ ки. овсвеча мега ҳастай уҷатошам 100% будай. нарх бардурои азизам 260 000 сомон мега арзон мешава. агар мошинои 2011 боша болои сумам битен мешава. ё бардурои азиз ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам алиш мекадай. бо ҳами ака дар ҳами доми барамдагиш квартираҳои фурӯшӣ дора. бардурои азиз, ана чихеле ки гуфтам, се хонага 4 этаж ноҳияи Рудакӣ 260 000 сомон. ана мошин болоиш пул мешава ва доми ҳами барамдагиш да квартираҳои фурӯшӣ дора. дӯстони азиз, занг зада маслиҳат кунед. бардурои азиз, мегзарем ба дигар мелони имрӯза бо як квартираи арзони дига ай ноҳияи Рудакӣ. бо диққат мара гӯш кунед. квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, наздики птица фабрика, дом 6 этажа. бардурои азиз, духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 65 квадратни метрай. ремонти хонаро бардурои азиз 100% мекунанд, метан. ҳозир ремонт рафтиса, мақсад 100% мекунанд, медодиян. овсвеч мега ҳастай, канализатсияи шаҳрӣ дора, ҳуҷҷатоша хичон мекунанд, метан. нарша бардурои азизам 240 000 сомон мега. касе харидор бошем бо арзон мешава. чихеле гуфтам бардурои азиз, духонаga 6 этаж 240 000 сомон. бо ҳами ака дар ҳами дом бардурои азиз дар 3 этажаш як квартира дига дорад, ду комната 65 квадрата. нархи ӯ дигариш 210 000 сомон ай. хулоса бардурои азиз, маълумотша дар бар экран нависагим, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон реклама дошта бошед, замин, хона, квартира, мошин, мисол магазин, чизе ки барои фурӯш боша, метавонед ки дар ин рақамҳои десем бардурои азиз, ин рақамҳо киштагӣ ай. бисёр вақт занг мезанед, мисол ана як хелақ симкартҳоро гирон мекунем, сообщение бисёр меояд. барои он бардурои азиз як чи даёдум зад, ҳамин симкарта киштагӣ ай, фақат WhatsApp кор мекунад. мақсад замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, дар ҳамин рақамҳо дар WhatsApp шурӯъ кунед. бардурои азиз, ман барои харидорора рекламаи зурш мекунам. дӯстони азизи, канали ма сохта шудаги барои замин, хона, квартираҳои арзон. барои он бардурои азиз, ҳамин як дона лайки беплай, ҳамин лайк да пештон ай. хулоса ҳамин як дона лайки беплай бижихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. ҳамин бародари тоҷиктон як дастгирӣ кунен. шерои нар 100 000 подписчикшем зур мешавад. ох шерои нар.
дӯстони азиз, як компанияро барои шуморо реклама мекунем. Бо диққат гӯш кунед ки роҳгирош гарини арзон. Ҳаюз ман роҳгироша гап занам, мумкин ютуб кафа. дӯстони азиз, як компанияро шумо тавсия метиҳем. Компания ки бузургӣ ва компания ки назараш моро ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам. Бардои азиз, мошиношон мошинае ки дидесен, мошинакҳои хушрӯ, балонакҳои нав, дискҳои фасон, салони тоза. бӯй фора мекунам мошинашда. хулоса бардои азиз, нархша мега ки 7500 рубл бугӯ. бардои азиз, хулоса фаҳмиден, 7500 рубл. агар занг бизанӣ бугӯ ки номеруро ами кана ана савду тиҷӣ гирифтам, ту да гарини скидка мекуна. занг биза маслиҳат кир. бисёри бардору дар Россиян пула ҷамъ кардаган, мегӯянд ки ами қирған ягон хонаи заминӣ арзон бимон. ина гап нест бардори азиз. касе ки пула ҷамъ кардаган бо диққат аки мара гӯш кунен. хонаи десен заминаи қарордора дар шаҳри Бохтар, яъне ки қирған тарафи Заргаришта бидай 12 сотиқ заминаи 5 дархона кардаги кухни дар друншай. беғарзи 5 дархона бо 2 хонаи бараки дигарам дора. ремонт коробка гуфтагиай. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунем. қариби хона да медпункт, магазин, масҷид наздик бидай. нарша бардори азизам 190 000 сомон мега арзон мешава. алиша мешава ба квартира дар шаҳри Бохтар. марҳамат бардори азиз, занг бизанен, хонаи заминиро ай шаҳри Бохтар тарафи Заргар бихарем. 190 000 сомон алиша мекадай ба квартира дар шаҳри Бохтар. ана аки бачаҳо ча мегзарем ба чорум эълони имрӯза. хушрӯи сегӯшка хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Восеқ, қишлоқи Шобика, байни Кулобу Воседа бидай ҳами хона. айраи калон мегӯяд 300 метр дур бидай. 10 сотиқ заминаи 4 дар хона қади калдориш кардаги ремонтиш коробка бо 2 хонаи бараки дигарам дора. овсвеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳамсояҳо овсвет дорам бардори азиз. просто мекашиш тамом овсвета. агар качай бизанӣ 10-12 метрда овуш мебуромадай. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%, гирди хонара бетонуш рехтагӣ. нарша бардори азизам 90 000 сомонӣ мега. нархи зурне ки. марҳамат бардори азиз, касе да аз мисол ноҳияи Восе хона дар корай, занг зада маслиҳат кунен. бачаҳо ча мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. як хонара гап мезанам бардори азиз. касе ҳами хонара бихара, қатиш приз дора. бо диққат мара гӯш кунен. хонаи десен қарор дора дар ноҳияи Ёвон, шаҳраки ҳаёти нав. 8 сотиқ заминаи дар хонаи барак кардаги қати калдориш. ремонтиш миёнаи бардори азиз. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. гирди хона се тарафш маҳкам. ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. бардори азиз, як дегдони нав гирифтагиай. касе ҳами хонара бихара, ҳамун дегдон падарка. яъне ки бардори азиз, ҳами хонара касе ки бихара, як дегдон харидагӣ, ҳамура падарка мекуна. ин хона бардори азиз приз доштай. қариби хона да ана мактаб, бозор, балниса, мошинбозор наздикай. нарша бардори азизам 140 000 сомон мега арзон мешава. номарои поёнгиш ватсап дора, занг зада маслиҳат кунед. бардори азиз, дар видеои пешна гуфта будем ки ай шаҳри Ваҳдат ягон квартира шавабмон. бардори азиз, як квартираи арзони дига модорӣ кардагиам. бо диққат гӯш кунед. квартираи десен қарор дора дар шаҳри Ваҳдат. духонага квартира дар 5 этаж қарор дора, 63 квадратни метрай. ремонти хона миёна гуфтагиай. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. балниса, мактаб, ана медучилиш наздик будай. бардори азиз, мақсад ами балниса, мактаб, медучилиш наздики ами ана дом будай. нарша бардори азизам 220 000 сомон ҷои шичай мега. соҳибхона қарздорай барои ҳамон фрукти сай. нархиш 220 000 сомон ҷои шидаш. сони азиз, номарои телефонаш ватсап дора. касе да квартираи арзон дар кораи шаҳри Ваҳдат, духонага 5 этаж, занг бизанен, 220 000 сомон бихарен. сони азиз, медонед намедонед, канали ма сохта шудага барои хонаҳои арзон. фақат ман хонаҳои арзон мемонам. сони азиз, хонаи десен қарор дора дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сомон, деҳаи Истиқлолда. 9 сотиқ заминаи 3 дархона кардагӣ. соҳиби хона маълумот додагие ки 3 дархона ошхона доштай, 9 сотиқ замин.
обши бардурои азиз 3 дар хона доштаи мега 2 хонаш таъмир дора. Ови насос 100 метр дурай. Нархш бардурои азизам 130,000 сомон мега, касе харидор бошем бо арзон мешидай. Номерои телефону 60 бардурои азиз, касе дар хонаи арзон дар кораи шаҳри Ҳисор ана занг зада маслиҳат кунед. Чӣ хеле гуфтам 9 сотиқ 3 дар хона 130,000 сомон нархшай. бачаё чаб як кофе талх абзаки ба фикрам ховуд бурдисай, мегзарем ба як квартираи арзони дига. Квартира десем бардурои азиз қарудора дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, як хонага квартира дар 2 этаж қарудора 29 квадратни метрай. Думои пешина квартирара нав ремонт кардаги мега. Соҳиби квартира маълумот додагие ки як хонага квартира дар 2 этаж қарудора 29 квадрат Ҷолдини Балхӣ. ана дӯстони азиз ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешидай. нархша мега ки 150,000 сомон, касе харидор боша бо арзон мешава. бардурои азиз чӣ хеле ки гуфтам ҳама чиза чораш қатӣ будай. ноҳияи Ҷолдини Балхида 150,000 сомон нархеш. ба ҳама чиза чораш занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азизам, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки хонаҳои заминӣ арзон аст, ки ҷое ки квартираҳои фурӯшӣ арзон рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам, фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. Хай шери нар ами лайк да пешта, я дона лайки беплам хе биҷо. Шерлобки шапка лайка. шлобки наёфти ягон қошуқчаи шакархӯри қатӣ биза шери нар. бардурои азиз, дар имрӯза видео ачхеле гуфтам, ачхеле ки шунавиден мошинои фурӯшӣ набуд. касера мефора ки фақат мошинҳои арзони фурӯшӣ тамошо кунам. бардурои азиз, бидроен канали дим имада подписатсия кунед. У каналам чотки рафтисайне ки у каналда фақат мошинои арзон мепартом. дар ин канал бардурои азиз, касе ки бига дар канали савдотиҷи парто ана мисол мошин яктанимта дар ин канал мепартом. У канали диям бардурои азиз Савдо ТВ ай. ин канал савдотиҷи боша, у канали дигарим Савдо ТВ. айгиҷо меёвӣ у канала комментарияра боло рафтаам биги амуҷа нигоҳ ки комментарияда бардурои азиз силкаи аму ана канали диема мондагиам. ва бардурои азиз, аз ки ҷое ки хона замин квартиратон дар кораи комментарияда бинависем ва дига гапам надорам то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен, дасти кама набинен. бидроен канали диема як дастгирӣ кунен шеруи нар. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.